бегоҳии 23 июл президенти муғулистон муҳтарам ухнаагиин хурелсух бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ташриф оварданд. 24 июл маросими бошукӯҳи истиқболи президенти муғулистон муҳтарам ухнаагиин хурелсух дар майдони қасри миллат ки ба хотири сафари давлатии меҳмони воломақом идона ороста шуда буд баргузор гардид. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз президенти муғулистон муҳтарам ухнаагиин хурелсух самимона истиқбол намуда ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват карданд. برای استقبال از بین اومده باش. جناب عالی پرزیدنتی مغولستان بتالیون قراول فخری به مناسبت تشریف دولتی شما به سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر بتالیون قراول فخری پادپالکونیک اشورزاده. маросими истиқбол бо гузориши командири қаровули фахрӣ ба меҳмони воломақом садо додани сурудҳои миллии ду кишвар гузаштан аз назди сафи қаровули фахрӣ арзи эҳтиром ба парчами давлатии тоҷикистон ва шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии ду ҷониб ҷараён гирифта бо қадамзании мутантан ва гузаштани ҷузъу томҳои қаровули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии президенти муғулистон аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд. мавриди зикр аст ки сафари давлатии президенти муғулистон то 26 июл дар тоҷикистон идома хоҳад ёфт. дар доираи он мулоқоту музокироти сатҳи олии тоҷикистону муғулистон имзои санадҳои нави ҳамкорӣ ва чорабиниҳои дигари муҳим аз ҷумла ҳамоиши доираҳои соҳибкорӣ ва тиҷоратӣ ҳамчунин рӯзҳои фарҳанги муғулистон баргузор мегардад.